салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Автомаркет Душанбе. Дӯстон, срочно хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Калелин мебошад. Дӯстон, агар кадоме ки дар территорияи Калелин хонахар бошед дӯстон, марҳамат, хонаи аҷоиб духонага дӯстон, дуҳуҷра, якта калидор, газхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳамаш 100%, об, свет, ҳама вақт ҳастай бемушкилӣ бародару соҳибаш мегӯяд. Дастгирии канал фаромӯш накунед, ҳатман обуна шед, лайкора биҷиқед дӯстон. соҳибаш мегӯяд ки нақша худам мефаҳмонам ба клиентҳо, кадоме ки мақсад харидор бошад метавонад дӯстон нақша аз худи соҳибаш фаҳмад. шумо бошад дӯстон, агар хона дошта бошед ба монанди ҳамин хона, мошин, техника ё ки ягон намуди дигар чизе ки ба савдо гузоштан мехоҳед дӯстон, метавонед ба ватсаби мо ки дар тарафи рости экран 204402592 сабт шудааст дӯстон, метавонед ба ҳамин ватсап занг занед ё ки дархостҳои худро равод кунед дӯстон. иншоалло ки мо ҳаракат мекунем хона боша, мошин ё ки ягон ҳам техникаи дигар реклама мекунем дӯстон. шумо бошад дар навбати худ дӯстон, дастгирии канал фаромӯш накунед, лайкора биҷиқед, ҳатман обуна шавед, видеоро поделитсия кунед дӯстон. шояд ба ягон ёру рафиқтон лозим бошад ҳамин хона дӯстон. барои оне ки вақт ҷудо кардед, видеои моро тамошо кардед дӯстон, якҷон ташаккур мегӯям барои диққататон, барое ки вақтро дар видеои мо сарф кардед дӯстон. зинда бошед, саломат бошед дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед. якҷон ташаккур.